мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба бадминтон дар 3 синни сол 4 рӯз идома мекунад. Ин бозии варзишӣ бо ракетка ва тӯбчаи пардор дар ҷаҳон маъруфу машҳур мебошад. Сар аз соли 1992 бадминтон ба бозиҳои тобистонаи олимпӣ шомил гардидааст ва барои боз ҳам ҷолибу диданӣ намудани он мутахассисон болои қоидаву ҷараёни рақобатҳо то ба ҳол кор мекунанд. Дар Тоҷикистон низ ба ин риштаи варзиш таваҷҷӯҳи зиёд равона карда мешавад. қабл аз ба ҳам овардани беҳтарин варзишгарони наврас ва ҷавони ин намуди варзиш дар пойтахти кишвар, дар даври аввал рақобатҳои минтақавӣ сурат гирифтанд, ки ғолибони он ба марҳилаи дуюм роҳхат пайдо намуданд. шумораи иштирокчиён ки аз ҳисоби ғолибони мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ таъсис ёфтанд ба 98 адад расидааст. ҳунарнамоии духтарон низ дар риштаи бадминтон диққатҷалбкунанда мебошад. бозиҳо низ аз рӯи 5 намуд ҷараён дорад. иштирокчиён давоми 4 рӯз дар намудҳои инфиродӣ миёни писарон ва духтарон, ҷуфтӣ писарону духтарон ва омехта байни ҳам қуввозмоӣ хоҳанд кард, ки дар ниҳоят аз рӯи маҷмӯи медалҳо ғолибони даставӣ низ муайян карда мешаванд. дар мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ варзишгарон дар синни соли мухталиф аз ҷумла 12-13, 14-15 ва 16-17 сола иштирок доранд. мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур ин баландбардоштани маҳорати инфиродии варзишгарони наврас, инкишоф додани бадминтон дар ҳудуди кишвар ва тарғиби ин намуди варзиши олимпӣ миёни ҷавонон маҳсуб меёбад. ғолибони ҷамомади варзишӣ рӯзи 15 ноябр маълум мешавад, ки федератсияи бадминтони Тоҷикистон ба ҳар як ғолиби он медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим хоҳад кард.